салом алейкум ҳамватанони азиз. имрӯз шукронии худованди меҳрубон мекунам ки ба ман имконияти боз як гуфтани ҳикояи тарбиявиро дар ютуб дар канали олими ҳайратангез силсилаи 47 додааст. боваргии комил дорам ки ҳамватанони ман маро дастгирӣ намуда ба канали олими ҳайратангез подписатсия мекунанд ва лайк мегузоранд. ҳикояи тарбиявии имрӯзии мо қадри падар. муҳаммад фарзанди худ абубакрро аз хурдиаш хеле дӯст медошт, чунки ӯ ягона фарзанди муҳаммад буд. баъд аз гузаштани вақт абубакр ба воя мерасад ва оиладор мегардад. пас аз оне ки абубакр оиладор мегардад, дар ин оила тинҷу оромӣ аз байн меравад. сабаби аз байн рафтани тинҷиву оромӣ ин зани абубакр маҳфуза падари абубакр муҳаммадро ҳурмат намекард ва баҳсҳои онҳо ба ҷанҷолҳои калон оварда мерасонд. дар ҳамин хел яке аз ҷанҷолҳояшон маҳфуза ба абубакр шарт намуд ки дар ин оила ё ман меистам, ё ин ки падарат меистад. абубакр ки маҳфузаро дӯст медошт, аз ӯ ҷудо шудан намехост ва аз пушти падараш дар оила ҷанҷоли ба амал омада сабаби аз маҳфузи дӯстдоштааш ва аз фарзандонаш ҷудо шуданаш мумкин буд. абубакр бисёр фикр мекунад ва охир қарор мебарорад. дар сарҳади шаҳр як хонаи хароба буд ва абубакр мехост ки падараш муҳаммадро ба ҳамон хонаи хароба барад ва ӯ анҷомҳои даркориро ҷамъ карда падари хастаашро аз болин ба пушташ гирифта ба роҳ равон шуд. дар ҳамин вақт писари абубакр ба берун баромада ман ҳам ҳамроҳи шумоён меравам гуфта ба онҳо ҳамроҳ шуд ва абубакр розӣ шуд. онҳо дар роҳ рафта истода буданд ки ҳаво хеле сард буд, хеле хунук буд. то ҳамин дараҷа хунук буд ки ҳатто кӯлмакҳо ва ҷӯйгоҳҳо ях карда мондагӣ буд. писари абубакр ба абубакр саволҳои бисёр медод, лекин абубакр ки дилаш хаста буд ба саволҳои писари абубакр ҷавоб намедод. бо гузашти вақт чӣ қадар масофаро тай карданд ва онҳо ба хонаи хароба расиданд ва абубакр ба дохили хона даромада падараш муҳаммадро оҳиста ба замин хобонд ва гуфт: падарҷон, ман пагоҳ аз ҳоли шумо хабар гирифтан меоям. ва абубакр ҳамроҳи фарзандаш ба хона баргашта истода буд ки фарзандаш савол дод: барои чӣ бобоямро ба ин хонаи хароба овардед? абубакр гуфта наметавонист ки ин хоҳиши ман не, ин хоҳиши модарат аст. ва фарзандаш такроран бо савол дод: вақте ки ман ҳам ба воя расам, шуморо ба ҳамин хонаи хароба меорам? баъд аз ин гапро гуфтани фарзанди абубакр ба чашми абубакр дунё торик гашт ва тез барқӣ баргашта ба хонаи ҳамон хароба давид. аз ин рафтори падараш фарзандаш ҳайрон шуд. абубакр тез ба хонаи хароба расида даромад ва тез падарашро ба оғӯш гирифт ва гуфт: маро бубахшед падарҷон, ман хато кардам, маро бубахшед, фарзанди ахмақатонро бубахшед. падараш бошад бо овози ларзонаш писарашро дилбардорӣ мекард ва мегуфт: ман охир падари нотавонамро дар кӯча хорузор накарда будам ку. гуфта чандин бор такрор мекард. ҳикояи мо ба охир расид. ҳамватанони азиз, ман боваргӣ комил дорам ки шумоён аз ин ҳикоя ба худ чизи даркориро мегиред ва ман аз он хурсанд мебошам ки дар ҷамъияти имрӯзӣ мо нафароне ки волидайни худро ҳурмат намекунанд бениҳоят кам мебошанд. ана ҳамин
аз тарбияи дуруст гирифтан, ҳурмату эҳтиромро дарк карда тавонистан ва тарзи фарзандиро тамом карда тавонистан шаҳодат медиҳад. ҳамватанони азиз, дар канали Олими ҳайратангез подписатсия карда лайк монед ва моро дастгирӣ кунед ва аз видеоҳои навбати дарсҳои минбаъда, ҳикояҳои минбаъда огаҳ гардед. Зиндаву саломат бошед, дар паноҳи Худованди меҳрубон бошед.